ассалому алайкум ба кулли тамошобинон ва ҳамватанони гироми қадар. бовар кунед, як ду рӯз пеш як воқеаи аҷибе бо мо рух дод. бо як зан камакак бананравӣ кардаем. шояд ки бисёриҳо гап занем ки нахоб бо зан бананравӣ кунӣ. то охир тамошо кунед, иншоалло ки хоҳед фаҳмед ба кадом сабаб. ба як бозор гузар кардам. як зан бисёр гапҳои қабеҳ ва бешармӣ гуфта истодааст. наздаш омадам, гуфтам: модар, ба шумо намезебад ин гуна суханҳо. айб аст, гуноҳ аст. гуфт: кори хатака. гуфтам: кори худамро мекунам. гуфт: ту дар ман чӣ кор дорӣ? гуфтам: ҳамчун модар ҳастем, дар ман кори хатоата дидам, хостам бигӯяму ислоҳ кунед. дар байни ин қадар мардум ин қадар гапҳои бешармӣ гуноҳи азиме ҳаст. гуфт: дунё аз рӯи шумо муллоҳо сухтагиай. ва дар ҷавобаш гуфтам: бигзор, дунё аз рӯи мо сухта бошад. шавҳар дорӣ? гуфтам. гуфт: корат набошад. гуфтам: на, як суол кардам аз ту. шавҳар дорӣ? гуфт: бале, шавҳар дорам. гуфтам: никоҳ кардагӣ аст ё ин ки беникоҳ ҳамхобагӣ мекунед? гуфт: албатта никоҳ кардагӣ ҳастем. гуфтам: кӣ никоҳтон кард? гуфт: як мулло аз ҳамон деҳамон. гуфтам ки дунё аз дасти муллоҳо сухта бошад, чаро мулло туро никоҳ кард? чаро нагуфтиша ки дунё аз дасти шумо сухтагӣ аст, моро никоҳ накун? хаб кард. гуфтам: падар дорӣ? гуфт: бале. модар дорӣ? гуфтам. гуфт: модарам гузаштааст. гуфтам: модарат вақте ки аз дунё гузашт, бурда ҳамон хел дар қабр гузоштандаш ё ин ки ҷаноза хонданд? гуфт: албатта ҷаноза хонданд. гуфтам: ки хон ҷанозара? албатта ки мулло. ин гуна занҳо ва мардҳо хеле зиёд ҳастанд. сухан мекунанд, фикр намекунанд оқибаташро. дунё аз дасти муллоҳо сухтагӣ аст мега. дунё ки аз дасти муллоҳо сухта бошад, чаро никоҳ мекунӣ? чаро модарат, ҳамсарат, фарзандат мемира, мери ҷанозааш мехонӣ? як ҷо дар кард, давида назди мулло мери ки як дуо бихон. вақте ки аз дасти муллоҳо сухта бошад, чаро онҳоро даъват мекунед? чаро мурдоатонро ҷаноза мехонед? чаро никоҳ мекунед? ба ҳамон инсонҳое дахл дорад ки ҳамин суханҳое мегӯяд ки дунё аз дасти шумо муллоҳо сухтагӣ ҳаст. ана ҳамон мулло ҳаст ки имрӯз зиндагии ҳалол дорӣ. ҳаром аз ҳалол фарқ мекунӣ. тарбия меомӯзӣ. дузду, арақнӯшу, сигареткашу ҳаромкор намегардӣ. ана ҳамон мулло ҳаст. бовар бикунед, ин хел ҳолатҳоро мебинем, хеле ғамгин мешавем ки то ҳамин дараҷа мардуми мо баъзеаш ақидаи вайрону пуче дорад ки ҳар бало биёяд аз ҷониби мулло мебинад. аммо як балода гирифтор шавад, дар ҳол назди мулло меравад. ба шавҳар мебарояд ё ки зан мегира, дар ҳол назди мулло медавад ки никоҳ мон кун. дидем як марди дигарро дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ки мега худо вуҷуд надорад. ин гапай ҳамаш. дӯзах, биҳишт, инҳо ҳама дурӯғ ҳастанд. бо як зан баҳс карда истодааст, бо ҳамсари худаш. мегаш: падару модари тура кӣ офарид? мега: боо момом. боо момота чӣ? боо моморма, падару модараш. як гапҳое ки дар ақли бовар бикунед, шайтон ҷой намешад. агар ҳамин муллоҳо намешуданд, мо ва шумо дар хона осуда шишта шояд ки наметонистем.
از خدا که مردم بخبر شود همه کار میکنه. همین ملاها هستند که ما را میفهمونند که دزدی حرام است، مال یک کس خوردن حرام است، یک کس فریب دادن حرام است، اینه کار حرام، اینه کار حلال، اینه یک خوردن جایز، اینهش ناجایز. مردم از خدا میترسند و دزدی و مال یک کس خوردن و حرامکاری نمیکنند. دعا کنید که خداوند صف قاری و داملا و عالما و شیخا را زیاد بگرداند. من در یک چیز حیران میشوم، وقتی میگه دنیا از دست ملا سوخت، با نکاح میکنه، با مردش جنازه میخونه، ماده خیلی علام میکنه، خیلی سخت میرسد که وقتی این سخن میگی چی در کره در نکاح جنازه با تو چی فایده میکند؟ هیچ فایده نمیکند. با همین سبب دوستان عزیز در حق همدیگر با دعا باشین، به هر گپ‌های زنهای گمراه باور نکنید. انشاءالله که عصر 21 است، عصر علم است. باور بکنین علم پایان ندارد. از گوهر تا گر اگر که دانش هم بجوی، چون که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت از گوهر تا گر دانش بجو، تا ان همون گر که بجوی همه علم از خود کردن نمیتونی، چون که علم به پایان است. خداوند هممون هدایت کند برای صراط المستقیم. دعاگو باشین در حق همدیگر. خدا یار و مددگارتان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.